намедонам, ҷои кор вай мекунам, ҷои кори вай барои халқ шуд, бекор нагарданд, хориҷ нараванд. мардум да фоида мебаранд. фақат барои халқ ватан бештар хизмат мекунам, сатҳи зиндагии мардума кӯшиш мекунам ки баланд шавад. агар ман президент шавам ба ҷавонон барои дар соҳаи маориф буҷаи донишгоҳи онҳоро кам мекунам ва ҷавононе ки пас аз хатми мактаби миёна ба донишгоҳҳо дохил мешаванд, онҳоро иҷозати ба донишгоҳҳо дохил шуданро намедиҳам ва аввал ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҳозир шаванду баъдан ба донишгоҳҳои олӣ дохил шаванд. Ман президент шавам, агар Тоҷикистона мисол саноатро чӣ қадар зиёд мекунем ва ба назари ман соҳаи ҳарбиро зиёд кардан кор. мисол барои шаҳрвандон кор, асос фарҳанг, маориф, ин уже табақаи аз ҳама саршавиш ҳамиё уже худаш хури шуда рафтан мегирад. Фарҳанг, маориф, оромӣ, ҳамин се чизи асосия. Во-первых, я, конечно же, открыла бы, как вам сказать, наше производство таджикское, потому что бы было больше рабочих мест, и отсюда бы уровень жизни населения бы повышался. Вот это бы и сделал. Еще что? Еще что? У нас очень много ойлайкам бизуат, и поэтому у них не хватает денег для обучения. То есть стипендии бы правительственные какие-нибудь создала, чтобы в наших универах больше было учащихся, чтобы они учились действительно. Вот.